бо иҷода духи арсни краватҳо ҳаста, меблои истифода бурдагӣ бо меблои нав, кухни гарнитураи нав ҳаста. 80% одам бе подписка, бе обуна тамошо мекунанд. Дӯстони азиз, аз шумо ягон чӣ намерава, якта подписатсия тугмачаи сирха зер кунед, я лайка монед, мода мотиватсия мешавад. Шифонери 4-дараи антресол, истеҳсоли София, Болгария. Тагаш марҳамат ке тяга дорад, худаш бардошта мешавад. Матрасаш матраси тиббӣ пешниҳод мекунем. Стенка дар як тараф двухдверни шифонер дорад. Шифонери 3-дараи купе, дарош роли қатъиян. Мебел барои ошхона вобаста ба материал дорем. Материалҳо дорем истеҳсоли Қазоқистон, Россия, Узбекистон, қобат Туркӣ. Пеш кресло истифода бурдагӣ дар ҳолати хуб қарор дорам. Хоб барои хонаҳои объёмаш калон, барои зал, барои меҳмонхона марҳамат пешниҳод карда метавонем. Журнали столик шишагӣ, мизу курсиёш ҳам хеле марҳамат истеҳсоли Туркияе. Байнаш васеъ мешавад, ва метавонед ки майда кунед. Столи ино чӯбинан, ино чӯб. Марҳамат ира кресло качалка меган барои ид маъракаҳо, хонтахта ё ки чойхӯрак меган. Двухъярусни крават, кати дуқабата барои кӯдакон ё меган ё ба подростковый возраст. Машинкаи ҷомашӯӣ, стиральни машинка LG 7 килоа. Суроғаи мо маркаи савдои Паншер, Саховат меган, маркаи савдои Паншер. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарктиҷи. Имрӯз мо бозори Саховат Паншер омадем. Дӯстони азиз, видеои калон мешавад, меблои истифода бурдагӣ. ҳозир ҳамаш якта гап мезанем. Дӯстони азиз, бо иҷода духи арсни краватҳо ҳаста, меблои истифода бурдагӣ, бо меблои нав, кухни гарнитураи нав ҳаста. Дӯстони азиз, ҳама вақт мо такрор мекунем, бисёр 90%, 80% одам бе подписка, бе обуна тамошо мекунанд. Дӯстони азиз, аз шумо ягон чӣ намерава, якта подписатсия тугмачаи сирха зер кунед, я лайка монед, мода мотиватсия мешавад. Дӯстони азиз, ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем рафтем. Шифонери 4-дараи антресол, истеҳсоли София, Болгария. ин даври шӯрбаи бениҳоят объёмаш калон, дар ҳолати хуб қарор дорад. Марҳамат дохили шифонера бинед, марҳамат дохили шифонер қариб ки як антресолаш ба ҳамин шифонерҳои ҳозиразамон, қад як шифонери ҳозиразамоне. мана дохилаш бениҳоят калоне. хоб шифонери 4-дара 1300 сомонӣ, ҳозиразамон 1300 сомон бо муомила дорад. Кати хоби дунафара марҳамат 1300 сомонӣ. Тагаш марҳамат ке тяга дорад, худаш бардошта мешавад. Матрасаш матраси тиббӣ, матраси нав тиббӣ марҳамат. хоб шифонер хоб 6-дара, хоб тёмна коричневӣ, хоб 2000 сомон, боз муомила дорад. марҳамат. хоб боз пешниҳод мекунем муштариҳо марҳамат барои ошхонаҳо дар тобистон, барои ошхонаҳое ки тобистона дар берун ҳастанд, марҳамат курсиҳо марҳамат 400 сомон, як стул қариб 150-200 сомон. марҳамат курсиҳо пешниҳод мекунем. стенка хоб дар як тараф двухдверни шифонер дорад. хоб ҷои барои хоб посуда, барои чойнуки пиёла марҳамат дорад. дар қисми поёнаш барои ягон лавозимота мондан марҳамат. нархаш 1600 сомонӣ, 1600 сомонӣ. хоб марҳамат шифонери 3-дараи купе, дарош роли қатъиян. хоб 2000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат 2000 сомон бо савдо мешавад. муштариёни муҳтарам, хоб мебел барои ошхона дар нархе ки бозор аст, нархи бозориш 1000 сомон, пагони метраш 1000 сомон,
пагони метраш агар 3 метр бошад 3000 сомон, мо пешниҳод карда метавонем 182 хоб 3 метра ба нархи бозориш 1000 сомонӣ. хоб дастафка дар шаҳри Душанбе ройгон то пешихонара васл кардану баровардан инашад бо муштарӣ муомила мекунем 1000 сомонӣ. фармоиш мегирем фармоишмон аз 1500 сомонӣ сар мешавад то 4500 сомона. вобаста ба материал дорем. материалҳо дорем истеҳсоли Қазоқистон, Россия, Узбекистон, қобат Туркӣ. пешниҳод мекунем аз 1500 сомон то 4500. аз 1500 сомон то 4500 вақти фармоишит дастафка, установка ҳама дар дохилаш медрояд. аз рӯзе ки фармоиш мешавад аз 3 то 4 рӯз тайёр мешавад, бурда васл карда мешавад. марҳамат. хоб кухни гарнитурҳои ба материалҳои ҳозиразамон. марҳамат. кресло истифода бурдагӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. марҳамат. 300 сомон. 300 сомон кресло. хоб марҳамат. хоб барои хонаҳои объёмаш калон, барои зал, барои меҳмонхона марҳамат пешниҳод карда метавонем. хоб столу стол шишагӣ, хоб 6 та стул қатӣ, хоб нархаш 5000 сомонӣ. 5000 сомонӣ. хоб марҳамат. иҷараман 1500 сомонӣ журнали столи шишагӣ бо мизу курсиёш ҳам хеле марҳамат. боли хеле барои бисёр одамо ҳам хеле як вай завқ доранд. марҳамат бароям хеле одамо бисёр завқ доранд. барои ино 1500 сомонӣ дар вайш комплектиш ҳамин ҳардам ино медорад. бале. хоб марҳамат. иборат аз ду курсӣ, як ҷои вай ду ҷои нишасти дига дорад. и 2500 сомонӣ. марҳамат. ду та курсӣ дорад, баъд худаш дар мобайн 2500 сомонӣ. хоб мана 5000 сомонӣ комплекташ бениҳояти калон 5000 сомонӣ. бале. ё кори дастиян ино. инора баъзе одамои ҳастанд ки бисёр ба ҳамино шавқи вай доранд. ин кори дастиян, чӯби тоза ва отреска дорад. ҳамин хеле ино дорад. барои ошхонаҳо, барои меҳмонхона хоб 2000 сомонӣ. 2000 сомонӣ. бале комплект 2000 сомонӣ. хоб 3000 сомонӣ. хоб истеҳсоли Туркияе. 3000 сомонӣ. байнаш васеъ мешавад, ва метавонед ки майда кунед. марҳамат. 3000 сомонӣ. хоб 2000 сомонӣ. марҳамат. столи ино чӯбинанд. ино чӯб 2000 сомон. хоб 2000 сомон. марҳамат. 2500 сомонӣ. 2500 сомонӣ. я кресло качалка меган. ози мумкин ки таъмираш кунам, баъд нархш маълум мешавад. кресло качалка. ягон касе ки агар вай бошад, кресло качалка. марҳамат. марҳамат муштариёни муҳтарам, барои ид маъракаҳо хонтахта ё ки чойхӯрак меган, барои вай меҳмонҳо марҳамат як размерҳои 1.20 ба 1.5 400 сомон. хоб 1.20 ба 1.80 450 сомон нархош. нав бо материалҳои ҳозиразамон, нав ё истифода бурдагӣ нестанд. наванд ино. марҳамат. 1.20 ба 1.50 1.20 ба 1.80 450 сомон. бале бо фармоишам қабул мекунем аз тарафи муштариён. кадом размерҳое набошад, марҳамат қабул мекунем фармоишро. марҳамат. марҳамат. курсиҳо дар умум 150 сомонӣ арзон кардагем. ҳамаш як нарх 150 сомон. стол барои компютер. марҳамат. стол барои компютер 250 сомонӣ. хоб стол барои столи корӣ меган дувухтунбовӣ. хоб 350 сомонӣ. марҳамат. бояд камтар таъмир карда мешавад. наовардагӣ бо таъмир мешавад. 350 сомонӣ. марҳамат. суроғаи мо маркази савдои Паншер, саховат мегӯям, маркази савдои Паншер. хоб
ба таври нақдӣ ва ғайри нақдӣ ҳам мо кор мекунем. метавонам боварӣ кардаган то имрӯз мо ҳамо муштариёро нодида даҷи ба ҳамо вилоятҳо ба ҳамо районҳо ҳамо мебелои ҳаморо равон мекунем. дар кортҳо сума мегузоранд, равон мекунем. хоб маркази савдои Паншер, бозори Саховат, рақамҳои телефон 98 35 37 бо як панҷи дига, бо дига такрор мекунам. 98 35 37 бо як панҷи дига, бо як рақами телефони дига 087 6543 79 987 654 379. марҳамат. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.